салом алайкум бародари азиз. Чӣ хеле дидесте Realme Note 50 хали қати линчаш овардагем, линчаш қати ёли ҳамаш ҷада нағунҷидагиай линчаш қати овардагем бародаро 200 донай 200 дона да аксия сар додагем. Нархш буд 7500 рубл, кардемш 6500 рубл ва касе омада ҳам телефон харидорӣ мекунад як моҳи дароз, як моҳи Рамазон якта наушник падарк карда меша. Каси телефони Realme Note 50 харидорӣ мекунад. Ҳамагӣ 200 дона бисёр нест бародаро. ҳозир нишон дода мегзарем чӣ телефонае каси намедона. Инами телефонае на нархша 6500 рубл кардем, буд 7500 рубл. 64 гигабайта телефонча чотки шустри хубай. Телефонча хали телефони пасмонда нест. Телефонча шустри зур. Дигар намуди телефонҳо ҳам аксия мешавад бародаро. ай шумо чи ай фақат якта подпискара меҷихем мемоне, якта лайка меҷихем. Тамом бародари азиз. Дигар дальши як моҳи дароз мезанем. Фақат аксиё, фақат скидкаҳо ба пеш мешавад. ай шумо фақат дастгири якта лайк, подписка. Тамом бародари азиз. Телефонҳо ина марҳамат, телефонҳо любой миқдор, любой количество мебиёрем, дар кор боша аксия сар метем. Фақат дастгири. Худо нигоҳбон, барори кор саломат боше. Ана номеро ҳам нишон дода мегзарем, чтобы ёдмон наброя номеро. Авиакасса ҳам дорем, билетҳо бо нархҳои дастрас тарафҳои Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон любой ҷо оформ мекунем. Бо худо нигоҳбон, саломат боше, барори кор.